ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Ба нашри навбати барномаи футболи Осиё шурӯъ мекунем. оғози мавсими нави футболи Тоҷикистон байни дастаҳои лигаи олӣ рӯз ба рӯз наздик мешавад. Тари сомонаи расмии Федератсияи футболи Тоҷикистон хабар медиҳад, дар ҳамин пай ҳафтаи равон рӯзи ҷумъаи 12 март дар шаҳри Гулистони вилояти Суғд қуръакашии тақвими чемпионати Тоҷикистон 2021 баргузор хоҳад шуд. Дар чемпионати сиюми ҷашнии 10 даста Истиқлол, клуби марказии варзиши Артиш, Душанбе 83, Кӯктош, Хуҷанд, Эсхата, Истарафшон, Хатлон, Файзканд ва Равшани Кӯлоб ширкат мекунанд. аз 9 то 19 март дар шаҳри Гулистони вилояти Суғд мусобиқаи ҷоми лигаи футболи Тоҷикистон гузаронида мешавад. Дар мавриди охир ба қатори иштирокдорони ин мусобиқа дастаи мунтахаби наврасони 17-солаи Тоҷикистон ки дар ҷоми Федератсияи футболи мамлакат бо номи Барқчӣ ширкат карда буд ҳамроҳ шуд. Ба ҳамин тартиб ба ғайр аз дастаи мунтахаби наврасони кишвар 8 клуб, клуби марказии варзиши Артиш, Душанбе 83, Эсхата, Истарафшан, Кӯктош, Хатлон, Равшан, Файзканд, инчунин ҳайатҳои ҷавонони дастаи Истиқлоли Душанбе ва Хуҷанди Хуҷанд ширкат меварзанд. дастаи Истиқлоли Душанбе давраи омодагиро ба мавсими нави футбол дар Туркия идома медиҳад. Аз ҳафтаи гузашта то ин дам истиқлолиҳо ду бозии таҷрибавии худро барпо карданд ки дар барномаи имрӯза ҷой додем. Дар бозии аввал Истиқлол бо дастаи Тарази Қазоқистон вориди рақобат шуд. дар ин бозӣ Виталий Левченко ду бозингари нав Андрей Мишенкоро аз Украина ва Ҷавлон Иброҳимовро аз Ӯзбекистон аз назар гузаронид. Истиқлол баъди хатои дағали дарвозабони дастаи Тараз ки ин даста дар лигаи бартари Қазоқистон бозӣ мекунад ҳисобро боз кард. Манучер Ҷалилов тӯбро ба нишон расонид. Баъди 23 дақиқа меҳмонон имконият пайдо карданд ки натиҷаро баробар кунанд. Алексей Ларин баъди иҷрои зарбаи кунҷи тӯбро хато ба дарвозаи дастааш зад. нимаи аввал бо натиҷаи мусовии 1-1 хотима ёфт. дар нимаи дуввум Рустам Соиров ки Салам Ашурмаҳмадовро иваз карда буд, аз ҷазои пеналти ҳисобро тағйир дода бори дуввум Истиқлолро ба сафи пеш баровард. чун вохӯрӣ бо ҳуҷумҳои тарафайн идома дошт, футболбозони қазоқ бори дуввум дар дақиқаи 82 ҳисобро мусовӣ карданд. тӯбро Педру Уежениу ба номи худ марбут сохт. бо ҳамин аввалин бозии таҷрибавии истиқлолиҳо бо натиҷаи мусовии 2-2 ҷамъбаст гардид. пеш аз бозии дуввум боз як бозингари нав ба ҳайати дастаи Истиқлол пайваст. ин бозингар Чибуеке Кеннеди мебошад ки дар Нигерия ба дунё омада дар Шветсия зиндагӣ мекунад. ӯ дар ҳайати дастаҳои Юргорден Аик, Эребрӯи Шветсия, Чикаго Файри Амрико, Алхазми Арабистони Саудӣ ҳунарнамоӣ кардааст. дар мавсими футболи соли 2020 ӯ дар ҳайати клуби футболи Сириуси Шветсия 3 бозӣ гузаронидааст. Истиқлол ин бозингарро дар баробари дастаи Николаеви Украина санҷид. дастаи Николаеви Украина дар чемпионати ин кишвар дар лиги якум ҳунарнамоӣ карда дар мавсими футболи солҳои 2019-2020 дар ҷои 12 қарор гирифта буд ва ҳоло баъди 15 дарв дар зинаи шашум миёни 16 даста мавқеъ дорад. дар ин вохӯрӣ дастпарварони Виталий Левченко баъди зарбаи Манучер Ҷалилов аз партофти Манучер Сафаров дар дақиқаи 55 ба комёбӣ ноил шуданд. ин ягона тӯб тақдири бозиро ба нафъи футболбозони Истиқлол ҳал кард. бозингари нави даста Андрей Мишенко дар хати ҳимоя 90 дақиқа бозӣ кард. легионери нави ӯзбекистонӣ Ҷавлон Иброҳимов 70 дақиқа дар майдон буд. Виталий Левченко ҳамчунин имконият дод ки Кеннеди шведӣ ва нигериягӣ 85 дақиқа дар майдон худро нишон диҳад. ба ғайр аз бозингарони номбурда дар ин вохӯрӣ ҳамчунин Рустам Ятимов, Алексей Ларин, Аҳтам Назаров, Ваҳдат Ҳанонов, Манучер Сафаров, Зоир Ҷурабоев, Муҳаммадҷон Раҳимов, Алишер Ҷалилов, Амирбек Ҷурабоев, Шаҳром Сулаймонов, Манучер Ҷалилов, Рустам Соиров ва Ислом Зоиров дар майдон ҳунарнамоӣ карданд. бозии навбатиашро дастаи Истиқлол дар Туркия бо дастаи Окжетпеси Қазоқистон рӯзи 10 март барпо мекунад. Хороший соперник. Очень интенсивная была игра. Понравилось, что наши ребята справились
с этой интенсивностью, вот, выходили из-под прессинга, очень хорошо выходили, вот, и, естественно, использовали свои моменты, которые у нас были. Вот. Понравилась самоотдача ребят, понравилась дисциплина игровая ребят, вот, и понравилось, что уже 2 тайма выдерживают в высоком темпе игру. Ну, для нас это нормально, потому что 5 замен мы видели, что немножко проседали позиции, поэтому мы поменяли по позициям, вот, немного освежили 2 нападающих, потому что нам нужен был впереди прессинг, то, что вышли 2 молодых наших футболиста и добавили в движении, в агрессивности, вот, добавили прессинга, поэтому это нормально. Плюс по позиции мы поменяли центрального защитника, потому что пошли немножко провалы в этой зоне, поэтому мы выпустили свежего игрока. Ну и в концовке, видите, вся борьба, которая была вверху, то есть все эти передачи, которые были проникающие, наши защитники справились и сыграли на достойном уровне. Я думаю, что у нас были еще подходы, которыми мы не сумели распорядиться, поэтому нам есть над чем работать, мы знаем, над чем нам надо работать, не останавливаемся. Вот, и думаю, что 1-0 это футбольный счет, и он отражает те события, которые были на футбольном поле. дастаи хуҷанд низ дӯстони гиромӣ имрӯз барои гузарондани давраи омодагӣ ба Туркия сафар кард. Пеш аз сафар вохӯрии ин даста бо роҳбарияти ҳукумати вилояти Суғд, ки сарпарасти асосии онҳо ба шумор мераванд, вохӯрӣ анҷом дод. ин вохӯрӣ дар толори меҳмонхонаи суғдиёни маркази вилояти Суғд баргузор гардид ва раиси вилоят Раҷаббой Аҳмадзода аснои мулоқот ба ҳайати даста иброз дошт, ки роҳбарияти вилоят дар партави дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба рушду намудҳои варзиш аз ҷумла футбол таваҷҷӯҳи зарурӣ зоҳир намуда, клубҳои футболро мунтазам дастгирӣ менамоянд. тавре арз гардид, ҳукумати вилоят барои муҳайё кардани шароитҳои хуб барои бозии зебои дастҳои Хуҷанд ва Эсхата ҳама шароити хубро муҳайё мекунад. сафари дастаи Хуҷанд ба хориҷи кишвар барои омодагӣ ба мавсими футболи соли 2021 яке аз чунин дастгириҳост. бозигарони Хуҷанд давоми 10 рӯз дар Туркия тамрин карда 3 бозии дӯстонаю санҷишӣ анҷом медиҳанд. дӯстони гиромӣ, боз як бозингари дастаи мунтахаби Тоҷикистон ҳунарнамоии худро берун аз кишвар идома медиҳад. ҳамлагари 26-солаи дастаи Хуҷанд Ҷаҳонгир Эргашев шартномаи худро бо клуби футболи Қизилқумии O'zbekiston ба муддати 1 сол ба имзо расонид. Ҷаҳонгир дар мавсими соли 2020 дар ҳайати дастаи Хуҷанд 8 вохӯрӣ гузаронида ба дарвозаи ҳарифон 2 тӯб зада буд. ӯ 521 дақиқа дар майдон ҳунарнамоӣ кардааст. имрӯз бозиҳои даври аввали чемпионати O'zbekiston шурӯъ хоҳанд шуд. акун таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳунарнамоии футболбозони тоҷик дар хориҷи кишвар. ин ҳафта дар премер-лигаи Бангладеш дастаи Раҳматганҷи Дилшод Восиев ва Хуршедбек Назаров дар сафар бар дастаи Арамбак бо натиҷаи 4-1 ғалаба карданд. Хуршедбек Назаров голи 4-умро ба самар расонида, як партофти головари худро низ ба анҷом расонд. ҳоло мо имкон дорем бо Хуршедбек Назаров мустақиман суҳбате анҷом диҳем. салом Хуршед, шумо моро мешунавед? бале мешунавам шумо. муборак шавад, шумо голи аввалини худро ба самар расонид, ҳамчун як паси головар додед. раҳмат. хуб шуд ки охири он бозӣ мавсими аввалро мо бо ғалаба ба анҷом расонидем. дар назди дастаи мо мақсадам ин ки ба ҷои яъне хуб ишғол намудан. Шод Восиев легендаи футболи тоҷик, мо ҳар ду дар як даста бозӣ мекунем ва бозӣ карда истодаем. нағз аст, соз аст, хуб аст. ду тоҷик дар як тим дар давлати дигар зиқ нашуда ҳамиҷа бозӣ карда истодаем. Сиёву Шасров дастаи Шайх Расул аст. он бозӣ мекунад, нағз баромад ки дасташон нағз аст, хеле хуб аст. рӯзи 25 март дастаи мунтахаби Тоҷикистон бо дастаи Муғулистон қувва меозмояд. бо Усмон Тошев дар тамос ҳастед? ҳоло ба ман ягон кас гуфтагӣ нест. ва агар файрод кунад ҳатман барои ватан чихел намеем. хуб, Хуршедбек Назаров, ба шумо барори кор ва бозии зебо мехоҳем.
дӯстони гиромӣ дар ин давр дастаи шайх русели сиёвуш асоров дар майдонаш клуби футболи полисияи бангладешро бо ҳисоби 5-0 мағлуб кард ва дар ин бозӣ ҳам футболбози тоҷик сиёвуш асоров ба задани гол комёб гардид ва голи охиринро дар дақиқаи 84 ба самар расонид. дар ин бора суҳбати моро дар барномаи оянда хоҳед дид. чанд муддат аст ки мо ба бозиҳои премер-лигаи эрон таваҷҷӯҳ накардаем. дар ин росто дастаи персиполис тавонист аз зинаи шашум ба ҷои аввал барояд. истиқлоли теҳрон аз зинаи аввал ба ҷои сеюм гузашт. ҳунарнамоии футболбозони сипоҳон ҳам арзандаи таърифу тавсия мебошад. клуби футболи асади қатар ки сармураббигии онро хави ба ӯҳда дорад пеш аз муддат дар лигаи ситораҳои қатар унвони чемпиониро ба даст овард. ин даста 4 давр пеш аз анҷоми мусобиқа бартарии худро нисбат ба дастаҳои дигар нишон дод. дар даври 18 асад бар тими Умсалол бо натиҷаи 3-0 зафар ёфт. ин нахустин пирӯзӣ дар чемпионати кишвар дар корномаи мураббии ин даста хави мебошад. барои хави ҳернандес ки соли дуввум дар вазифаи сармураббигии дастаи сади қатар истода буд унвони чемпиониро ба даст овардан муяссар нагардидааст, аммо ин навбат дар муқобили Умсалол дар мавсими нави футбол тавонист дастаи асад пеш аз муҳлат тавре гуфтем ба унвони чемпионӣ расад. бағдод бунёдҷаҳ буд. дақиқаи 34 ин нишонзани беҳтарини алҷазоирӣ тавонист ҳисобро боз кунад ва сипас футболбозони дастаи асад бартариро ба пуррагӣ ба худ гирифтанд ва тавонистанд дар дақиқаи 51 бо голи Юсуф Абдурисоқ ҳисобро 2-0 кунанд. дар дақиқаи дуюми вақти иловашуда боз як легионер ки имрӯз шаҳрвандии қатарро қабул кардааст, Родриго Табата ва дар дастаи мунтахаби ин кишвар ҳам бозӣ мекунад. голи сеюмро ҳоло ин бозингар ҳоло ба мо нишон дода мешавад тавонист ки бартарии футболбозони дастаи асадро ба 3-0 расонад. хуб шодиашро ҳам фаҳмида мумкин аст. дастаи асад яке аз дастаҳои беҳтарини қатар мебошад ки 14 маротиба унвони чемпиониро ба даст овардааст. соҳиби ҷоми амири қатар 15 маротиба, соҳиби ҷоми шайх ҷосим 13 маротиба, инчунин соҳиби ҷоми лиги чемпионҳои Африка 2 маротиба, конфедератсияи футболи Осиё солҳои 1988-2011. хуб инчунин соҳиби медалҳои биринҷии чемпионати ҷаҳон ҳам мебошад. ин даста бешубҳа дар мавсими имсолаи футбол боз бозиҳои зеборо ҳам нишон хоҳад дод. ҳоло ҷоми қаҳрамонӣ ба ин даста супорида шуд ва ҷадвали мусобиқот ҳам пешкаши шумо мегардад ки дар он баъди 18 давр дар 16 вохӯрӣ ғалаба кард, 2 бозиро мусовӣ анҷом дод, умуман бохт надорад, 69 гол заду 12 тӯб аз дарвозааш гирифт ва 50 имтиёзро ба худ ихтисос дод. аз чемпионатҳои кишварҳои Осиё ба Австралия рӯ меорем. ин кишвар ки футболаш ба конфедератсияи футболи Осиё мансуб аст, дар ҳамбастагӣ бо дастаҳои футболи Осиё тараққӣ мекунад ва ба пеш меравад. дар А-лигае ки 12 даста ҳунарнамоӣ дорад, алҳол баъди 11 давр дастаи Central Coast Mariners дар зинаи аввал мебошад. дирӯз дар бозии марказии давр маҳз Central Coast бо соҳиби ҷои дуввум клуби футболи Макартур вохӯрӣ анҷом дод. дастаи Central Coast Mariners Австралия аз он бозиҳояш шаҳодат медиҳанд ки ягон мусовӣ надорад ва дар ин вохӯрӣ ҳам бо Макартур футболбозони ин даста хеле тез дар дақиқаи 9 ҳисобро боз карданд. Симон буд ки паси хуби Уреняро бо зарбаи хеле муҳим ҷамъбаст кард, ҳисоб кушода шуд. дар ҳайати дастаи Макартур бозингарони хориҷӣ хеле зиёд буданд. онҳо ҳам тавонистанд ки каме ҳам бошад ба Central Coast Mariners як бозии зебои худро нишон диҳанд, вале он дер давом накард ва футболбозони дастаи Central Coast Mariners ҳуҷумҳои пайдарпайи худро дар нимаи дуюм ҳам созмон доданд ва ба ҳад муяссар шуд ки дар дақиқаи 81
голи дуюми соҳибони майдонро ба дарвозаи Макартур занад ва бо ҳисоби 2-0 ғалаба ба даст орад. Дар мавсими имсола аз 11 вохӯрии Central Coast Mariners бо 8 ғалаба ва 3 бохт бо задани 20 гол 11 тӯб аз дарвоза гирифтан бо 24 имтиёз дар зинаи аввал ҷойгир шудааст. Хуб, дастаҳои дигар мубориза ҳоло идома дорад. Бозиҳои кам ҳам гузаронидан. دوستان گرامی، در همین جا برنامه فوتبال آسیا رو به انجام می‌رسونیم. مقصد ما ترغیب فوتبال تاجیکستان آسیا است و ما امید داریم که این نیت ما عملی خواهد شد. باقی صحتمندی و پیروزی شما آرزوی ماست و خود را احتیاط کنید. خیر.